Ассалому алейкум ба ҳамагӣ. Одамое ки ютуб канали маро тамошо мекардем, се моҳ ки дар ютуб видео намондистем, сабаби чие ки диққат мона инстаграм додем. Худоро шукр ки инстаграм дам хеле пешравӣ кардем. Подписчикомон 12000 зиёд шуд. Ама як тараф вақт набуд, сериалода иштирок доштем, сериалои туркида. Масалан сериалои Курлуш Осман, Салуддин Айюбӣ ҳам рафтем, сериали Султан Меҳмедам бисёр иштирок кардем. Бо чандин сериалои машҳури туркида иштирок кардем. Шукри Худо пешравиҳо аст. имрӯз хостам ки барои ютубмон як видео кунам. Мавзӯи видеомон визаи Туркия. Хуб, ба ҳама маълум ки моҳи гузашта, яъне ки якчанд ҳафта пеш байни сафорати Тоҷикистон Туркия гуфтушунид оиди виза шуд. Баъди ҳамон подписчикам савол метавонанд ки виза бекор шуд ё ки не. Виза вале бекор нашуда, фақат гуфтушунид буд. Гуфтушунид кардан ки бекор мекунем ё не, дар ин масъала ягон чиз нест. Яъне ки ҳанӯзам виза, хуб, дар бораи виза чандин видеоҳо дорем дар канал, метавонем пурра маълумот гирем. Визаи туристӣ ҳаст, ай ҳама осонаш дар як ҳафта мегирем. Визаи корӣ ҳаст ки барои ура ай Туркия бояд ба шумо даъватнома равон кунад, ай ҷои кор. ҷои коре ки дар Туркия ҳаст, корфармо бояд даъватнома роҳӣ кунад Тоҷикистон. Баъд шумо визаи корӣ гирифта метавонем. Дигар намуди визаи донишҷӯӣ аст ки шумо бояд ки донишгоҳ договори донишгоҳ месупоред, донишҷӯ мешавед. Баъд шумо метавонед тавассути ҳамон даъватномае ки ай донишгоҳ меояд, тавассути ҳамон визаи донишҷӯии яксола гирем. Одамое ки инстаграм дорен, дар таг инстаграмам менависам. Дорен инстаграмда подписатсия кунед, видеои интересни ҳаст, видеоро тамошо кунед, маъқултон мешавад. Одамое ки инстаграм надорен, танҳо ютуб маро тамошо мекунед. Хуб, барои шумо ҳам ҳаракат мекунем ки барои ютуб махсус видео ташкил кунем, видео монем. То видеои баъдӣ, паноҳтон ба Худо.